14 декабр дар минтақаҳои кӯҳии роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ аз ҷумла дар километри 28 то 258 ин масир резиши барф идома ёфт. Дар робита ба ҳолати мазкур баҳри саривақт тоза намудани барф, коркарди роҳ ва дар ин замина пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт кормандони филиали ширкати саҳомии Innovated Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо техникаву механизми зарурӣ аз субҳи барвақт сафарбар гардиданд. айни ҳол мо дар километри 62 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд ҳузур дорем ки дар ин ҷо барф ба таври шабонарӯзӣ пуршиддат борида истодааст. тамоми кормандони филиали ширкат ба таври шабонарӯзӣ раҳро коркар карда тамоми ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин мебошад. чораҳои бетаъхир дар ин самт аз тарафи ширкат пайваста андешида мешавад, вале мушкил дар он аст ки баъзе ронандаҳо бе риояи талабот, яъне бо худ гирифтани лавозимоти заруриро сарфи назар карда дар баробари он ки худ ба мувоҷеҳ рӯбарӯ мешаванд, ҳамчунин ба дигар ронандаҳо ҳатто ба кормандони ширкати АРС дар самти нигаҳдории роҳ халал ворид месозанд. кормандони ширкат мегӯянд дар сурати боз мондани як автомашина дар масир тамбашавии дигар воситаҳои нақлиётро ба вуҷуд оварда сабаби зиёд ҷамъ шудани барф дар роҳ мегардад. дар ин замина рух додани садама ва дигар ҳолати фавқулода аз эҳтимол дур нест. аз тамоми ронандагоне ки аз ин роҳ истифода мебаранд эҳтимолона хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми сафар бо занҷир ва шартҳои зимистона ба сафар бароянд. бояд зикр намуд ки дар масири мавриди назар иқтидори зарурии пешгирии садамаҳои нақлиётӣ аз ҷумла дар ҳолатҳои барфрезӣ вуҷуд дорад, аммо амалӣ намудани ин ҳадаф танҳо дар сурате пурра таъмин мегардад ки ронандаҳо ба талабот риоя намоянд, пеш аз ҳама бе зарурат ба роҳ набароянд, дар сурати ба роҳ баромадан автомошинаашонро аз муоинаи техникӣ гузаронанд ва бо худ лавозимоти зарурӣ хоса занҷир гиранд. ширкат ба зимистон қаблан омодагӣ дида маводи зидди лағжишро дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғди масири Душанбе Чаноқ ба миқдори 14672,5 метри мукааб, сӯзишвории дизелӣ беш аз 190 000 литр, ангишт 116 тонна, ҳезум 60 метри мукааб ва ба таври кофӣ равғанҳои молиданию дигар маводи лозима захира намуда буд. дар маҷмӯъ дар тавозуни ширкати АРС 210 техникаву механизм мавҷуд аст ва аз ин миқдор 108 адад танҳо барои бартараф намудани мушкил дар давраи зимистон нигаронида шудааст. ҳоло роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ кушода буда шароит барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин аст, вале вобаста ба зарурат дар баъзе маврид барои гузариши фура ва дигар автомобилҳои боркаши притсепдор маҳдудият ҷорӣ шудааст. ин иқдомро масъулон ба хотири эҷод нашудани монеа ба ҳаракати дигар намуди нақлиёт, хоса автомобилҳои сабукрав роҳандозӣ намуданд.